Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. Ассалому алайкум бинандагони гироми. Ба нашри навбати барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Чемпиони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе давраи омодагиро дар Туркия ба анҷом расонид ва имрӯз ба Душанбе баргашт. Истиқлолиҳо дар охирин бозии дӯстонаи санҷишии худ бо дастаи Тӯрони Қазоқистон, ки соли гузашта бо касби зинаи 13-ум Премер-лигаро тарк кард, қуввоз буданд. Лаҳзаҳои ин бозӣ пешкаши шумо мегардад. ин бозии дуввуми Истиқлол аст, ки бо дастаҳои Қазоқистон сурат мегирад. Агар Окшетпесро бо ҳисоби 3-1 Истиқлоли Душанбе мағлуб карда бошад, ин вохӯрӣ бо Турон ҳам аз ғалабаҳои навбатии Истиқлол аст. Футболбозони ин дастаро чун мо гуфтем, дар ҳайати дастаи Истиқлол навигариҳои зиёд ҳаст. Марко Перкович, Ҳайдар Сатторов, Михаил Лека, Муҳаммад Қодирӣ, Седрик Гогуа аз бозигароне ҳастанд, ки дар ҳайати дастаи Истиқлол нав ҳастанд. Ба ғайр аз ин, дар Туркия Истиқлол тавонист бо футболбозони ҷавони тоҷикистонӣ шартномаи худро ба иҷро расонад. Ва инҷо ҳоло дӯстони гиромӣ тавре мебинем, боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Истиқлол аст. Боз як ҳолати ниҳоят хуб ва инҷо зарбаи Мавадшоевро дарвозабон бо сари баланд бармегардонад. Алиҷони Айнӣ, Амадони Камолов, Содиқ Қурбонов, Салоҳиддин Эргашев, ин бозигарони дастаи мунтахаби ҷавони 20 солаи Тоҷикистон бо Истиқлол аллакай шартномаашонро бастанд ва бевосита гуфтан мумкин аст, ки онҳо дар ҳайати Истиқлол ҳастанд. Аммо дигаронро баъди баргашт мебинем. Ҳоло як лаҳзаи хеле хуб буд, қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ва зарбаи пеналти таъин мегардад. Инҷо Манучер Ҷалилов зарбаи сахт мезанад, аммо аз назди дарвоза ба беруни майдон меравад. Хуб инҷо бубинед ҳолати хеле 100% голзаниро истифода набурдем. баъд ин ҳуҷумҳои дастаи Истиқлол хеле зиёд шуд. Алишер Ҷалилов, капитани даста, ҳамеша дар хати пеш бозӣ кард ва бо зарбаҳои хуб зад, вале футболбозони дастаи Турон ба кушодани ҳисоб имконият ёфтанд ва дар натиҷа дар дақиқаи 35 Адама Диало паси хеле хубро аз ҳамдасташ гирифт. Инҷо бед хати мудофиат на он қадар хуб бозӣ кард ва туп вори тури дарвоза гардид. 1-0 Турон ба сафи пеш баромад, вале инҷо бубинед чӣ гуна як зарбаи олии футболбози Истиқлолро ва ин навбат дарвозабон хубро нишон дод. Оло Алишер Ҷалилов боз як зарбаи дигари футболбозони мо ва ниҳоят Муҳаммад Қодирӣ ҳисобро баробар мекунад. қисми дуввум аст, дақиқаи 52. фикр мекунам, ки дар ҳайати дастаи Истиқлол баъзе аз ин бозигарон аллакай аз имтиҳон гузаштаанд ва маҳз Игор Черевченко бо онҳо шартномаи худро ба имзо хоҳад расонид. бозии Истиқлол нисбат бо Факер инҷо хеле хубтар буд. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар ва инҷо Алиҷони Кароматуллозода дар дақиқаи 68 ҳисобро 2-1 мекунад. Агар голи аввалро Манучер Ҷалилов ҳам мезад, он вақт ҳисоб дигар буд, вале ба ҳар навб ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи Истиқлол бозии ниҳоят ҷолиб нишон доданд. хуб Турон гуфтем имсол дар лигаи аввал бозӣ мекунад, вале ба ҳар нав инҷо ҳар як бозингар аз санҷиш гузаронида шуд. акнун мо шумо баъди он ки дар Душанбе ба машқҳо шурӯъ мекунад Истиқлол, дигар бозингаронро инҷо бо онҳо шинос хоҳем шуд, бо бозигарони нав ва шартномабандии онҳо ҳам эълон хоҳад шуд ва мо дар ин бора ба шумо ҳарф хоҳем зад. боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол, боз зарбаи дигар, боз як бори дигар Алишер Ҷалилов боз дарвозабон аст ва инҷо намегузарад ки туп вориди тури дарвоза гардад ва дар натиҷа бо бозӣ бо бартарии пурраи Истиқлол гузашт ва бо ғалаба анҷом ёфт. 2-1.
Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность.